Салом алейкум ба ҳама бародарон ва подписчикои канали ТВ Гултепа, ба бародароне ки айни ҳол дар Федератсияи Россия дар шаҳри Москва қарор доред. Бародарон, ман амирӯз хостам ки як-ду хабараи шумода бифаҳмонам, кадоме ки намедонам ин хабарора гӯш кунен, шояд дар кортон шавад. Бародаро, аллакай ҳама медонем ки дар шаҳри Москва строгий режим карантин рафтестай. Ай рӯзи 15 уже полни строгий режим мешавад ки дар ҳама ҷо коргарои полис истодагиянд, метавонанд ки шуморо биқапанд, ба штраф кунанд, протокол кунанд. Умуман проблемаш бо бисёртар мешавад. Барои ҳамин ман як-ду чизро хостам барои шумо бифаҳмонам. бародаро, ҳозир вақте ки ҳамин строгий режим сар мешавад, метавонӣ ки ай хона то магазинат чени 100 метр бирай бе пропуску бе ҳичӣ. ана ай 100 метр зиёд чӣ? Мисол бародарое ҳастанд ки то ҷойи коршон рафтаниянд, то ягон проблема доранд, хоҳанд ки ба ягон ҷо бираванд, барои ӯо пропуск даркорай. Ҳамин рӯз мо ҳамин хабарро хумон фаҳмидем. Ай канали Ремка ТЖ мо да ҳамин бародар занг зад, гуфт ки амхелияй хай да каналтон бифаҳмонем бачаҳора. Кадоме ки бародаро мехоҳад ки дар ҳамин бора маълумоти пурратар бигира, дароен дар канали Ремка ТЖ подписатсия кунен ё ки айму канал гӯш кунен. Ӯ бо хушрӯтар мефаҳмонатон бародар, ӯ видео кадаи мондаи уже хушрӯтар мефаҳмонатон. Ай ҳамун канал метавонен ки бо беҳтарин хабарора ки намедонен ҳамун каналда дастрас кунен. Ба ҳамин хотир бародарон, мо хостем ки барои ба шумо пурратар фаҳмондан як-ду ҳамин чизое ки дар ҳамин даркорие барои ҳамин карантин мо нависондем ки шитоби шуморо бифаҳмонем. Бародаро, медроем дар телефон дар предложении Play Market менависонем госуслуг. Предложение госуслуг скачат мекунем дар телефон. И ҳамин программае ки пропуск мегирӣ, ана ҳамун программае. Баъд бародароне ки дар Москва қарор доранд, дар ҳамун госуслуг даромадӣ, вақте ки дар Москвае мехоҳӣ ки сообщение телефон қатӣ бинависонӣ дан яхта ки мада пропуск тиен дар номерои 7377 сообщение менависонӣ. Индекси хоната, индекси куҷое ки мери, мисол ҷойи кор мери, индекси ҷойи корта менависонӣ ҳамуҷа ки тра дар як ҳафта ду бор пропускат метаҳанд. Метавонӣ ки ту ҳамуҷаро бирай. Бародарое ки хай дар фирма кор мекунанд, путёрочка ягон магазинда кор мекунанд, ӯро якмоҳа пропуск метаҳанд, я фирма хучон туғрӣ мекунад. Баъд бо сайт дора, ҳамин компания сайт дора. Сайташ most.ru. метавонӣ ки через Яндекс бидрой most.ru да бинависонӣ, худаш уже сообщение роӣ мекунад дар электрони почтаи телефонат. Баъд номерои телефоншон, агар мехоҳӣ ки занг бизанӣ, лекин телефоншона бисёр намебардоранд, ба телефон ответ наметаҳанд, лучи ҳамин сообщение нависондан дар кор. Хайли одамое ки мехоҳанд занг бизананд, +7 495 777 7777 ин номерои Москвашай, кадоме ки дар Москва қарор дорад. Одамое ки дар Подмосква қарор дорен, дар Московский област, дар куҷое ҳастен, метавонен дар номерои 0250 сообщение бинависонен. Чихеле ки ҳозир гуфтем, дар ҳамаш ҳамухе менависонӣ. То ки дар Подмосква қарор дорем, танҳо дар номерои 0250 менависонӣ. ҳамун сообщение 0250 менависонӣ. Сайташ дар ҳамун госуслуг ё ки дар Яндекс, дар Google нависондагие ки uslug.mosger.ru. ана ҳамин сайта ҳамаша ба англисӣ менависонӣ. дар ҳамин сайт метавонӣ ки бидрои Московский област худда пропуск заказ кунӣ. Номерои телефони Московский областаш +7 800 550 50 30.
ба ҳамин номеро метавонӣ ки занг бизанӣ ё хабарҳои бо пратар дастрас намоӣ. Баъд бародаро ба фикри ман ки чем биромадан берун, чем мисол пропуск заказ кардан, агар ки на ҳамун кори муҳим надорӣ бародар, набиро айхона. Ҳама муҳимаш айхона биромадан дар кор нест. Ҳозир медонем ки дар таи ҳар як дом як магазин ҳастай. Бира ҳамун магазин як ҳафтаина хӯроката бихар, дар хонат бишин. И беҳтарин ай бародар. Чунки барои мо ҳама асос саломатӣ ай бародар. Агар тира ҳозир мегиранд, штрафат мекунанд, протоколот мекунанд, хайна бисёр кунанд, 5000 протокол мекунанд, ту упла кор мекунӣ, меёвӣ месупориш бо. Не ки вақте ки саломатиро ай даст додӣ бародар, ба пул саломатия харидан намешавад. Бинед ки ҳозир чӣ қадар ҳамин мардум кӯшиш кардастанд барои ҳамин бадбахтӣ, барои ҳамин касал гум шидан, ҳамо кӯшиш кардастанд ки ҳамин мардум заҳролуд нашаванд. Ба ҳамин хотир бародаро шуморо худтон эҳтиёт кунед. Саломатии ҳар кас ай худаш вобаста ай. Худат ки хута эҳтиёт кардӣ, иншаллоҳ ки ба ягон касал гирифтор намешавӣ. Ба ҳамин хотир бародаро ҳамин видеои мара дар имоҳотон, дар WhatsApp, дар Одноклассник, дар ҳама ҷо бародаро падилитсаш кунед. шитоби бачаҳое ки намедонанд ҳамин чира бохабар шаванд. Мумкин ки ягон тажда ҳамин кори мо роҳшо осон кунад, ҳамин хабари расондагии мо ба фоидаи ягон каси шавад. Бародаро боқӣ дар паноҳи худованд бошен. Бо чӣ хабаре ки мо фаҳмидем шумо да мерасонем. Агар ки мехоҳед ки ҳамин хабар пратар бифаҳмӣ, гуфтум дар канали Ремка ТЖ ба ҳарфҳои англисӣ нависон, медрои ҳамуҷада пратар бо ӯ подробни фаҳмондагӣ чӣ кор мекунӣ, чӣ хел мекунӣ, намекунӣ, ҳамаша гуфтагӣ ай ҳамуҷа дастрас мекунӣ. Худованд ҳаматан нигаҳбон бошад бародаро. Бо чизе шид мо шумода мефаҳмонем.